Санаи 4 май овохӯрии нозири Калон оид ба пешгирии коррупсияи шӯъбаи минтақавии Агентияи назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар водии Зарафшон Манучеҳ Соҳибназарзода бо мақсади таъмини иҷрои нақшаҳои тасдиқгардидаи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, инчунин нақшаи тасдиқнамудаи раёсати Агентияи назорати давлатии молиявӣ мубориза ба коррупсия дар хадамоти давлатӣ оид ба назорат дар соҳаи барқи шаҳри Панҷакент бо иштироки сардорони шӯъбаҳо ва кормандони шабакаҳои барқи шаҳр гузаронида шуд. Дар ҷаласа қайд гардид, ки чунин мулоқоту вохӯрие баргузор гардида ҷиҳати пурзор намудани пешгирӣ ва мубориза бо коррупсия ба вуҷуд овардани фазои зидди коррупсионӣ дар байни кормандони воҳидҳои сохторӣ, инчунин корҳои фаҳмондадиҳӣ дар доираи чорабиниҳои ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. Зимни гузаронидани вохӯрӣ бо кормандони соҳаи барқ бо мақсади баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии зидди коррупсионӣ, пешгирӣ намудани хавфҳои коррупсионӣ ва инчунин оиди амалӣ нагардидани чорабиниҳо вобаста ба самтҳои фаъолияти дохилиидоравӣ сухан гуфта шуд. Дар водии Зарафшон таҳлилои фосилавӣ анҷом дода шуд. Зимни анҷом додани таҳлилои фосилавӣ боян гардид, ки водии Зарафшон дар назар дошта мешавад шаҳри Панҷакент, ноҳияи Масҷудкӯҳӣ ва ноҳияи Айнӣ 40% ҳамин барномаи давлатӣ, яъне фармони президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, муқаррароти талаботи ва нидии фармони президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон иҷро накарданд. Аксарият ин вобаста аст, вобаста ба беамалӣ, вобаста ба бепарвоӣ дар иҷрои вазифаҳои хизматӣ аз ҷумла роҳбарони воҳидҳои сохторӣ. Дар баробари корҳои асосӣ, яъне пешбурди тафшилоти пешакӣ, ба қайд гирифтани масалан ҷиноятҳои коррупсионӣ, корҳои профилактикиро анҷом медиҳем дар ҳамбастагӣ бо кормандони мақомоти прокуратура, Кумитаи давлати амнияти миллӣ, вазорати корҳои дохилӣ, суди ноҳияҳо. Лекин имрӯз ҳам ҳамин талабот иҷро нагардааст. Оддитарин талаботе ки ҳамин иҷро гардидаанист, ин ҳамин таҳия намудани нақшаи чорабиниҳо вобаста ба самтҳои фаъолияти дохилидоравӣ. Яъне фармони президенти мамлакат мегуфт, ки дар давраи амалӣ намудани барномаи давлатӣ ва роҳбарони воҳидҳои сохторӣ чӣ кор мекарданд? Бояд фармони дохилидоравӣ таҳия мекарданд, корҳои сафарбар мекарданд, бояд профилактика анҷом медоданд. Аз рӯи ӯҳдадориҳои азимаашон бошта шуда ба нақшаҳое ки дар фармони президенти мамлакат вобаста ба самти мазкур буда бояд ҳисоботҳои дахилот эҷро мекарданд. Мо надидем, мо яким сол дар шаҳри Панҷакент фаъолият кардем, надидем ягон бор аз ҷумлаи роҳбарони сохторӣ таҳлилҳои пешгирӣ кардани хавфҳои коррупсионӣ ё ки манфиатдории идоравии коррупсионӣ бо тартиб додани гузоришҳои дахилӣ ва ҳизбини шӯъбаи мо пеш мешавад. гузориши Мартаба Раҳмонова ва Талабшод Тошев барои барномаи иттилоотии Пайғом.